салом алейкум бинандаои азиз. ҳоло мо дар саҳни ҳавлии Московский областной суд қарор дорем бо бародари тоҷикамон Абу Наср ки санаи 29 феврали соли 2024 бинобар сабаби надоштани регистратсия ва патент видварения гаштагӣ буд дар шаҳри Дмитров. шикояти апеллясионӣ кардем ва бинобар сабаби оне ки Абу Наср мунтазам дар Федератсияи Россия қарор дорад ва чанд сол боз патент ба расмият дароварда ҳамавақт маблағи патенташро сари вақт месупорад, суд ҳамин ҳолатҳоро ҳамчун ҳолатҳои сабуккунанда ба инобат гирифта видваренияашро бекор кард ва ҷаримаи маъмурӣ ба маблағи 40 000 рубл таъин намуд. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро апа ва хоҳаро, дар ҳақиқат суханои аклаи сангин дурустай. Имрӯз 16 апрел видварени маро бекора кардан, 40 000 штраф кардан. Кадоме ки ҳамихе проблема дора ранги ма муроҷиат не ба аклаи сангин, иншоаллоҳ кортонро буд мекунам. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо бошад.